сабаби на ҳама вақт занҳо муваффақ шуданшон дар ширкати Фаберлик дар чие? Бо шумо ҳастам Саида Раҷабова, партнёри компанияи Фаберлик. Тӯли 4 сол мешавад ки ман дар ин Фаберлик кор мекунам. Баъди 2 соли корим, вақте ки ман дар Москва баромад кардам, ито мая нағз принимат накарда буданд. На руководствоҳо, на ягон кас қати ма хушрӯ гап мезад. фикр карданд ки хай я духтари тоҷики нохондаи амихе сатркин омадай бо амихе мебурая мерава юде кор намебурая амихе мара қабул карданд. лекин вақте ки ман дар ами зиндагӣ худам дар кори худам мақсадҳои асосии худам ки доштум, мехостам ки пулҳои калон кор кунам, лестницаи успеха, маркетинг планаи компанияра ман азёд кардагӣ будам, мехостам ки фақат муваффақ шавам. Ва тӯли 4 сол мешавад ки ман дар ами ширкат фақат дар рақами 1 рафтаистам. Да кӯшиш мекунам ки ман агар ман кор накунам меғалтам, и айзвания ман меғалтам, и ҳеч ка кор намекунам, и пул кор намекунам, лекин стабилна ман амихе дар ами званиям рафтаистам. Имрӯз боша мара ҳамаи ҷо даъват мекунанд, айшоти хичон, аз шоти компания, инака як заводи калоне ки компания тайёр кард дар якчанд сол, рӯзи 25 июн дар шаҳри Москва ҳӯйшавии завод мешава ва специально мара файрод кардагиянд ки ман ҳам завода ҳӯй кунам. Ман албатта фахр мекунам. Аввалаш худованди меҳрубони худам, дуюмаш мақсаде ки ман дар ҳамин кор мондум, меҳнат, шабҳои бехобим, азобҳои кашидагим ки ман худма ки нишон додум. баъзеҳо мегӯянд та худат ки буди як подавом будӣ. Ман намегӯям ки ман подавом набудам. Ман подавом будам. Ман фахр мекунам подавом будам. Ман зане будам ки дар зиндагии сахт доштум. Мара на акам, на апам, на очам ягон кас ёрдам кардагӣ нест. Ман пеши ягон ташам рафтагӣ нестам. дар чиқирие ки ман худам даромадагӣ будам, аз ҳамун чиқирӣ бо худам чихе буромадам ва имрӯз як зани муваффақ дар ана ҳамин ширкати Фаберлик шудагим. агар шумо низ хоҳем ки муваффақ шавем дар кори худтон, шумо барои худтон наставнике ки шумо дар роҳи кора омӯзонда метавонад ба ҳамун шахс муроҷиат кунед. чӣ ба ки имрӯз миллион занҳо дар таги комментарияи ман менависанд ки кор кардем ҳечи нашидем, фоида надидем. ё ин ки шумо худтон кор накардем, наставникотона гӯш накардем, ё ин ки наставникотон аз одаи шумо набуромад. имрӯз якум рӯзи каталоги моҳай. имрӯз ман планёркаи калон дорам, қати командам. агар ки шумо хоҳем ки дар ширкати Фаберлик муваффақ шавен, худи ҳозир метонен ки дар ватсапи ман муроҷиат кунен, просто бинависен Саида ман қати кор кардан мехоҳам, барои ман кора омӯзонӣ ки Саида барои кор тамом дастаточна, занг задан дар кор нест, ман ҷавоб наметиҳам, успеҳ намекунам. ва ман шумора дар командаи худам дар таги дасти худам мегирам, бо мақсад бошен то званиҳои баланд бурда мерасонам.